корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзилии коммуналии шаҳри хорух кайҳо боз ба сохтмони чунин иншооти замонавӣ ниёз дошт. корҳои бунёдӣ дар ин сохтмон 1 июни соли 2020 оғоз гардида, ширкати Хаят Груп барои пешбурди корҳои сохтмонӣ ҷамъиятҳои дорои масъулияташон маҳдуди таҳҷоии назрӣ, бунёд, хок ва идораҳои дигари дахлидорро ҷалб намуд. новобаста аз паҳншавии касалии сироятии COVID-19 корҳои сохтмонӣ мутобиқи талаботи замон бо сифати баланд идома ёфта, имрӯзҳо ин иншооти муҳим омодаи истифодабарӣ қарор дорад. иншоот ба тамоми талаботи замони муосир ҷавобгӯ буда, партовҳои маишӣ тавассути нақлиёти борбардор вориди корхона гардонида шуда, пас аз бор кашидани он дохили майдони муайяншуда ки масоҳати беш аз 3 гектарро дар бар мегирад гардонида мешавад. сипас нақлиёт бо маҳлулҳои махсуси химиёвӣ тамиз карда шуда корхонаро тарк хоҳад намуд. дар як вақт оби эҳтимолии партовҳо тавассути қубур ба иншооти дигари махсус гардонида шуда интиқол меёбанд. дар иншооти бинои маъмурӣ тамоми шароити корӣ иборат аз утоқҳо бо ҷойи оббозӣ, таъмин бо манбаъҳои гармидиҳӣ ҷой дода шудааст. ҳамчунон барои нигаҳдошти нақлиёт мошинсарой бунёд гардид. бо назардошти идомаи марҳилаи дуввуми сохтмон дар инҷо трансформатори барқӣ бо тавоноии 160 киловатт ва дизели барқӣ бо тавоноии 80 киловаттсоат насб карда шуданд. Из-за пандемии мы начали на 3-4 месяца поздно начали, но мы по проекту должны были закончить 21 ноября, 31 ноября. Мы вовремя закончили проект. По проекту здесь 5 гектаров полигона находится, он рассчитан на 15 лет обработки и собрания мусора. И потом рассчитано, что здесь будет вторая фаза. По второй фазе будет и обработка мусора тоже рассчитано, что будет обработка мусора. Здесь мы построили административное здание находится, гаражное здание, проходная находится и весы поставлены сюда, что когда мусор будет приводиться, мусор будет свеживаться на весах, после этого это будет регистрироваться везде, чтобы после этого машина пойдет на мойку, и там будет его химическая обработка мусора. бунёдкорон тамоми нозукиҳои табиати кӯҳистонро ба инобат гирифта, барои халалдор насохтани вазъи экологӣ чораҳои мушаххас диданд. садди махсуси зидди тармафурӯӣ ва сангчарху селфурӯӣ имкон медиҳад то ҳудуди корхона дар ҳолати пок қарор гирад. Здесь мусорополигон так рассчитан, что никакой мусор, ничего ни в грунт, ни в реку не будет попадать. И все здесь будет обрабатываться. Через каждый метр там будет засыпаться песком и трамбоваться. И там у нас дренажные трубы поставлены, так чтобы мусор, вода, ничего не попадало ни в грунт, ни в реку. Это по всем высшим нормам европейского стандарта все построено. яке аз масъалаҳои дигаре ки ҳаллу фасли воқеи худро пайдо намудааст, ин таъмини бехатарӣ аз сӯхтор мебошад. тавассути қубур ва насоси обпардо об ба ҳудуди зарфи махсус бо ғунҷоиши 20 тонна об интиқол ёфта, қад-қади иншооти партовҷамъкунанда, таҷҳизоти махсуси сӯхтор хомӯшкунӣ насб гардидааст. бо ба истифода қарор гирифтани ин иншоот, масъалаи тоза нигоҳ доштани мавзеъ ва сари вақт тоза намудани шаҳр аз партовҳои сахти маишӣ ҳалли мусбии худро пайдо хоҳад намуд.